дар вилояти Суғд воридоти автомашинаҳо яъне воситаҳои нақлиёт зиёд шудааст. Таҳлилҳои мутахассисони раёсати минтақавии рушди иқтисод ва савдои вилоят нишон медиҳад, ки давоми 7 моҳи соли 2023 26284 адад воситаи нақлиёт ворид шудааст, ки маблағи он беш аз $121 миллион ташкил медиҳад. Агар воридоти автомашинаҳоро нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта таҳлил кунем, 12039 адад мошин бештар ворид шудааст. ин аз беҳтар гардидани вазъи иқтисодии сокинон дарак медиҳад. буҳрони молиявии ҷаҳонӣ мисол ҳозир ба назар мерасад, дар баъзе кишварҳо ҳастшавии қудрати харидории аҳолӣ ба назар мерасад. аз ҷумла дар давлатҳои аврупо бевосита сиёсати давлатҳои аврупо ҳозир барои аҳолӣ барои фаҳмондан корҳои фаҳмондӣ гузаронида шуданд, ки барои кам кардани хароҷот корбарӣ кунад аҳолӣ. новобаста аз ин дар ҷумҳурии тоҷикистон воридоти воситаҳои нақлиёт зиёд шудааст, ки нисбати соли гузашта аз чӣ дарак медиҳад? аз беҳтар шудани шароити зисту зиндагонӣ, баланд шудани сатҳи қобилияти харидории аҳолӣ дарак медиҳад. дар 7 моҳи соли ҷорӣ миқдори 26284 адад воситаи нақлиёт ворид шудааст ба маблағи $121 миллион. дар вилояти Суғд воридоти гази моеъ кам шудааст. давоми 7 моҳи соли 2023 146,2 тонна газ ворид гардидааст, ки маблағи он $58,1 миллион ташкил намудааст. аммо нишондоди воридшавии гази табиӣ дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузаштаи 2022 камтар аст ва эҳтимол яке аз сабабҳои гарон шудани арзиши гази табиӣ дар нуқтаҳои фурӯши газ ҳамин бошад. зеро гази табиӣ дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 49 тонна камтар ворид гардидааст. дар маҷмӯъ воридоти маҳсулоти нафтӣ нисбат ба 7 моҳи соли 2022 зиёд шудааст. дар 7 моҳи соли 2023 ҳамагӣ ба маблағи $106,9 миллион маҳсулоти нафтӣ ворид шудааст. аз ҷумла воридоти сӯзишвори дизелӣ $62,1 миллион, нисбати соли гузашта ин ҳам зиёд шудааст. лекин хеле ки ҳозир қайд кардид, воридоти гази табиӣ камтар коҳиш ёфтагӣ ва ҳозир қайд кардид новобаста аз фаъолияти бомароми сохторҳои ширкатҳое ки воридкунанда дар рой ҳамихел динамикаи агар чи омӯхта буроем агар воридоти ҳамин намуди маҳсулота ҳар сол ҳамин вақти даромад ва тирамоҳ саршавии тирамоҳ ҳамихел як бор болоравии нарх ба вуҷуд меояд. сокинон ва ронандагон низ якбора аз баланд шудани арзиши гази табиӣ қаноатманд нестанд. онҳо мегӯянд, ки газро ҳамарӯза ҳам барои нақлиёт ва ҳам барои ошхона истифода мекунанд. яъне гази табиӣ яке аз воситаҳои асосии рӯзгори мардум аст. агар нархи он баланд шуд, пас мушкилӣ боз сари аҳолӣ меояд. худмо кунем ё газ кор кунем, буро ҷон кор кунем охир. чанд пул буд, чанд пул шуд газ? сени буд дески шудар шуд. са аз он шал бо нақстарде барои фоидаи халқ баде. шаҳрванда оё шароиташ оё нест ҳами халақ де. ҳам мошин ҳам хона баде. мова як мава тақрибан чиқадар газ истифода мекунӣ? чанд пул ба мехарӣ? 2,000 сомон баде газ мегирем. ама шароит оё ойлико кам шароитҳо вазбин шудага мехалад. gaz 30 dirham edi. Mana hozir 20 dirham bo'ldi. Hamma narsa gazga bog'liq. Yurqirlar ham hammasi qimmat bo'ladi endi. Boshqa iloj yo'q endi, qoplamaydi. Shuni hisobiga endi gaz arzon bo'lsa yana ham yaxshi bo'ladi-da. Hozir chanqida qimmat bilan ziyoni xalq nima qiladi? Aku ba xayolim man hal siriyatni ma'lum edonaman shu xayol shudagi. Haku odamlar kamtar میکنه. ekonomi میکنه. Haku تا این درجه هر روز اضافه کردن گرد خیلی
ягон контрол мекунад ки одамоям шуданаш дар кор меохад. таҳлил ва мушоҳидаҳои мутахассисони раёсати минтақавии рушди иқтисод ва савдои вилояти суғд ва коршиносон нишон медиҳад ки сабаби аслии гарон шудани арзиши газ ин барои таъмир аз фаъолият муваққатан боздоштани чанд корхонаи бузурги истеҳсолии газ дар кишварҳои хориҷӣ аст. ҳамчунин баланду пастгардидани қурби асъори хориҷӣ вазъи ҷомеи ҷаҳонӣ мебошад. новобаста аз сабабҳои беруна доштани он мақомот барои ба эътидол овардани арзиши гази табиӣ корбарӣ мекунад то дар муҳлатҳои наздик нархи он ба меъёр ворид гардад. гузориши мафнушкур ва наим аюбов ва насим раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.